ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали Хонатиҷа, ҳама каса созен хубен, саломатиё хубай, вақтҳо хушай. Рости бачаҳо азиз, навор кардем баъри шумо беҳтарин хонаҳо дар канали Хонатиҷа тамошо кунед. Барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира, техника, аппарат чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед. Ман навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем, баъри шумо пешниҳод мекунем. Бачаҳо азиз, ирӯза наворда ҳастанд. Якта Opel хечбек рӯй кардан бо нархи арзон. Хонаҳои фурӯшӣ дар дохили Душанбе, тарафҳои Чимтепа бо нархи арзон. Хона дар Файзобод бо нархи арзон. Хона дар Муъминобод бо нархи арзон. Хулас навори ҷолиб, беҳтарин видео баъри шумо. Обши ҳафта 8 эълонай, то охир тамошо кунед. Агар хоҳед ки канали Хонатиҷа пеш барава, ҳамин наворда лайк бизанед, дар канал подписатсия кунед. Зангулаи подписатсияро бачаҳо азиз васе кунед. Вақте ки ман навор кардам, автоматик SMS шумо да мерава, шумо навора тамошо мекунед. Лайкҳоро монед, навора сар мекунед. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. Азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. Аз уми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. Чанд солҳо стажи кори доранд, ҳамроҳшон кор кардем бардор азиз. Мақсад ба дили пир аз уми канали мо Сауд ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед бачаҳо азиз. ва дӯстон мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ яъне квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон қарор дорад. доми 3 этажа, нархшам гарени фасонай, арзанда ба нархш хона. дар Душанбе поёни корвон доми 3 этажа, хона дар аввалин этаж қарор дорад. Духонага 64 квадрат метрай. Пушти литсеи Ҳиммат, доми новостройка, мақсад нав шидагай, фасон замонавӣ, бо чизи чораш фурӯхта мешавад. 100% хонаҳо ремонт кардагай. хулас ба ҳамаи шароитҳо савдо карда мешавад. хоб ба сумми тоҷикӣ 450 000 сомон, ба рубл 3 750 000 рубл, ба доллар бошад 40 900 доллар, пашти 41 000 долларда фурӯхта мешавад. хулас гап мардуми ютуб, тамошобино, хонахаро, ина ҳамира мақсад шумода пешниҳод кардем, занг занед. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. ирӯза наворда хонаҳо фақат пашти аз дохили Душанбеанд, аммо хонаҳое ки мақсад даромада зиндагӣ карда мешаванд наворшон кардем. дар шаҳри Душанбе хонаи фурӯшӣ дар диагностика қарор дорад. як ҳуҷрагай 48.6 метри квадратӣ, доми 16 этажай дар 15 этаж хона қарор дорад. рақамҳои дастӣ WhatsApp-шо нагузоштагӣ, метавонед занг бизанед, масъя кунед. бари институти хоб коммерсики дай мега, хулас масҷид, мактаб, садиқ, беморхона ва ин масъала мега камбуд надора. ҳастай дар наздикии ҳамин домон қарор дорад. хона коробка, як комната 46.47 метри квадратӣ, 48 метри квадратӣ, 350 000 сум меган, муомила дора. занг зана, масъя кунед. мегзарем ба сеюмин мошини фурӯшӣ. Opel Astra ҳастае ки дар кузуфи хечбек дар ноҳияи Восе, соли баромад 92. гази холияй, мақсад бензин газай, гази холиш кор мекунад, бензиниш кор намекунад. объёмиш 1.6 простояй, коробка механика, утилизатсия дора, 10 рӯза ҳуҷҷат дора, мондагия 10 рӯза ҳуҷҷатш, бо арзониш мекунанд. 24 000 сомонида метавонед ҳамира бихарем мардум. арзониш мекунанд. ҳолати хуби техникӣ нахаду дар Восе мошинча айни ҳол гаштеста дӯстон азиз. хулоси гап ки занг бизанен, чахчах карда бигирен ша. лайкора бизанен, чанд қа метонен, ба лайкотон поддержка кунен. хонаҳотона метонен бачаҳо азиз рафта худмон живой навор кунем. мардуми Восе, хонаҳои шумо рекламашон мақсад живоиш беплай, занг занен. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 этажа, 2 ҳуҷрага, 3 сотих масоҳати заминаш, шаҳри Ҳисор, маҳаллаи Уртабуз, Шарорада қарор дорад. ҳамин хонаи мебинед, ина участка, ина ҳавле, ана хонаҳо. мақсад ремонтдошам бад нестай фасонакай.
ҳамиқаки ду этажа 3 сотиха 2 ҳуҷрага шаҳри Исор маҳаллаи Уртабуз бунгоҳи тиббӣ аптека магазин наздикай мега хона масъалаи об ҳастай рӯзишта 3 то 5 соат об ҳастай хай светака ягон ҷо дига проблема нест иншоаллоҳ ҳуҷҷато 100% бекамбудӣ болотари молбозори шарорада наздикай мега мақсад қарибай назди кирпичзаводай нархша мега ки 200,000 сомонӣ мегаем 200,000 сомонда ана ҳамин хонае ки ду этажаи зиндагӣ када мешава метонен бихарен мардум занг занен чахчахка бигирен баличкои канали Хонатеҷа лайкора бизанен подписатсия кунен гарени хирсан мешем да мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ 2 ҳуҷрага 4 сотих масоҳат ноҳияи Муъминобод кӯчаи Фирдавсида қарор дорад асай бачакое ки аз Муъминобод боша моро тамошо кеста боша хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Муъминобод кӯчаи Фирдавсӣ 4 сотих 2 хона калидор баня дар дарунаш гирдаш маҳкам ҳама шароитош қатъия мега медрои зиндагира просто сар мекунӣ дар наздикиш мега мактаб шидестай хеле дар нақша нестай шидестай мактаб хулас ба наздикӣ соҳиби мактаба мешава хоб иҷа чӣ гуфтан баня дарунша калидор ҳастай гирдаш маҳкамай хулас шароитои созай занг занен чахчахка бигирен ша 190,000 сомонӣ нархи ҳамин хона муайян шид касе ки мехара занг бизана муомила куна можед бо арзонтон бикуна бача азиз мегузарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага 7 сотих масоҳат боғи мир ноҳияи Файзободда қарор дорад 150,000 сом овабинен дар дохили ҳавлӣ бачаҳо ҷои агародкорӣ беҳтарин места ватсапшон 8180 занг бизане хонаи фурӯшӣ дар Файзобод кухни дора хоб дар территорияи боғи мир қарор доштааст 150 муомила дора хуласи гап чизе дорен мардум дӯстон азиз хона замин мошин квартира техника аппарат чизе боша роҳӣ кунен мо наворда мегзорем навори баъдна дар канали Саудо ТВ дар канали Хонатеҷа дар канали Авто ТВ дар канали Топхонаҳо ва дар тиктоки Инстаграм мақсад ба гарантия хонаҳотона иншоаллоҳ савдо када метем чӣ хелак ҳамин нархотона бачаҳои азиз я нархҳои монен арзанда боша ва хонаҳо иншоаллоҳ савдо мешаванд қимати бад намонен хонаҳотона мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷамоати Чимтепа деҳаи Дарёбодда қарор дорад дарвозаи фасон якамон устои мошинки ҳастай ҳамин хел асбобо мондагӣ ана ҳавлӣ ана чойлоби ангур ана стяжка иҷада гараж кардагӣ бисмилло мегем дохили хонаҳо мешем хонаҳоро тамошо кунем ман абора гап задан мегирам маълумотҳо расондан мегирам ноҳияи Фирдавсӣ ҷамоати Чимтепа 3 хона калидор падвал шамбо хона ки агар беҳтарин места 4 сотих 65 квадратный метр масоҳати дохили хонаҳо бо арзонаш мекунан хона дар ноҳияи хулас Фирдавсӣ ҷамоати Чимтепа хоб мега ки аз Корвон 5 километр дур аз пост 2 километр аз Кипразем бошад 4 километр ҳамин хона дурай ҳамин қаразниса ба ҳамин шаҳра дура хулас гап ки фурӯхта мешавад бо нархи 470,000 сомонӣ занг бизанен маслиҳат кунен бигирен шав беҳтарин хона баша азиз ҷои зурда қарор дорад хонаҳотона навор кунен видео кароӣ кунен живоиша иншоалло беҳтарин навор мешавад мардумам тамошо карда мегиранд хулас хайрдиро зурай номерои ма барои реклама кардан мошин замин хона квартира чизе боша дар ватсап роҳӣ кунен реклама ка фурӯшта мегузорем нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира аренда комната ё нафарое ки хонаҳотона аренда меспорен бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен фақат дар ватсап нависонен навори баъдна эълонтон мекунем ёфта метем иншоаллоҳ лайкҳо рамонен максимални подписатсия кунен зиндаву сарбаланд бошед.